сарфи назар аз огоҳ намудан баъзе шаҳрвандон масъулони корхонаҳои истеҳсолӣ ва марказҳои хидматрасонӣ дар шаҳрҳои Ҳисор, Турсунзода ва ноҳияи шаҳри Нав ҳаққи барқи истифодашударо саривақт пардохт намекунанд. ҳамкорони мо маълумоти бештар дорад. аз рӯи нишондоди шабакаҳои барқи ноҳияи шаҳри Нав, ҷамъияти саҳмии пӯшидаи паррандапарварии шаҳри Нав аз ҳисоби нерӯи барқ ба андозаи беш аз 500 000 сомонӣ қарздор мебошад, вале масъулини ҷамъият иброз медоранд, ки дар вақти ҳисоббаробаркунӣ аз ҷониби кормандони шабакаҳои барқи ноҳия саҳланкорӣ ба миён омада қарзи ҷамъият 70 000 сомонӣ зиёд ҳисоб гардидааст. дар ин асос аз қарзи асосӣ 70 000 сомонӣ тарҳ карда шавад ҳам боқимонда маблағи кам нест. масъулон иброз медоранд, ки қарз дар назди корхона аз солҳои пешин боқӣ мондааст. дар ҳамин замина ҷадвали пардохти қарз тартиб дода шуда муҳосиботи ҷамъият муваззаф гардидааст, вале ҷадвал риоя намешавад ва ҳаққи барқи ҳармоҳа истифода шуда болои қарзи пешин зам мегардад. аз рӯи график риоя мекунанд талабота 7000 бояд спора, 5000 меспора, 2000 қарши. ба 1 январи соли 2018 қарзи ҷамъияти саҳмии пӯшидаи паррандапарварии шаҳри Нав дар назди барқи тоҷик 328 578 сомонӣ ва ба 1 январи соли 2019 379 992 сомонӣ мебошад. дар соли 2020 бошад ин нишондод ба 550 000 сомонӣ баробар гардидааст. яъне давоми 2 сол қарзи мазкур ба андозаи 221 422 сомонӣ зиёд шудааст, ки ин бемасъулиятист. ошхонаи колхози Россия дар шаҳри Турсунзода машҳур аст ва дорои мизоҷи зиёд мебошад. модоме ки хуб кор мекунад, бояд маблағи барқи истифодашударо пардохт намояд, аммо не. ошхонаи мазкур аз ҳисоби напардохтани ҳаққи барқи истифода гардида ба андозаи 4766 сомонию 89 дирам қарздор шудааст. дар баробари пардохт накардани ҳаққи барқи истифодашуда ҳамчунин дар ошхона таҷҳизоти ғайристандартии барқӣ истифода гардида васлаку ноқилҳои барқӣ корношоя мебошанд. дар шаҳри Турсунзода масъулияти истифодабарии нерӯи барқ дар баъзе корхонаву марказҳои хизматрасонӣ аз ҷумла ҳамому нонвойхонаҳо риоя мегардад, вале дар баъзеи дигар баръакс. масалан дар ҳамоми ба соҳибкор Собир Акрамов тааллуқ дошта ва чанде аз нонвойхонаҳо гармӣ бо истифода аз сӯзишвории алтернативӣ яъне ангишт таъмин карда мешавад. манфиати сӯзишвории алтернативиро соҳибкор хуб ҳис намудааст. барои сарфа намудани қувваи барқ таи 2 сол мешавад, ки ба сӯзишвории алтернативӣ гузаштаем, ки ин барои корхонаи мо фоидаи калон мерасонад. аз ин ҳисоб мо корхонаи буҷаи корхонаро ғанӣ гардонда рушду равнақ ёфта истодаем. дар маҷмӯъ давоми 10 моҳи соли равон дар шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ аз ҷониби кормандони раёсати хадамоти давлатии назорат дар соҳаи энергетика 79 протоколи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуда ба андозаи 14088 сомонӣ ҷарима татбиқ гардидааст. Садриддин Сироҷдин Аҳлиддини Карим барои барномаи ахбор.